шаҳрҳои хориҷа рафтам, ки ба мисол ба зиёрат, ба хондан, ба ӯ мақсад рафтам. Аммо дар Тоҷикистон овозаҳои зиёд шуданд, ки ӯ ба шавҳар баромадааст, ӯ дар ӯ мулкҳо ҳастад, ба Тоҷикистон барнагардад. Ҳама ино ҳамаш дурӯғ аст. Ман бо алоқа доштам, бо телефонӣ алоқа бо бародарам. Бародарам гуфт, ки ҳамин хел овозаҳо ҳамин хел шудааст. Ман боз баргашта омадам худ ман ба ҳукумат, ба КГБ, ба ҳамаи амвор супоридам. Дела, паспорт ҳамаро супоридам. Дидам, ки тоза ҳама, аммо ин овозаҳои мардум буд, ки ӯ ба шавҳар баромадааст, ӯ ин хел кардааст, ӯ хондааст, ин хел. Ҳама ино дурӯғ аст. Ина ман имрӯз омадам дар Тоҷикистон. хоҳам шавҳар мекунам, хоҳам кор мекунам, хоҳам ба тиҷорат машғул мешавам. Ман ҳамин қашидаи мактаби миёна хондам, мадрасаи исломии имом Тирмизӣ дар Душанбе хатм кардам. Инора ман якум борае, ки ина дар иҷа дар Тоҷикистон мешунавам, ки Вазиристон аст. Ман то синфи 11 хондам, харита ҳама ин чизҳоро донистам, не ки Вазиристон ино. Ин Вазиристон, ин террорист, ин ӯ ҳизб, ин уно, ҳама ино дар Тоҷикистон аст. Дар ӯ шаҳрҳо на ҳизба мешнавӣ, на террориста мешнавӣ. Ина ман Вазиристона ҳамин қаштагии ҷаҳона гаштам. Вазиристона омадам, аз Тоҷикистон шунавидам, ки Вазиристоншам будааст. Ин ҳамиша мегӯм, ки ин овозаҳо дурӯғ аст. Агар ин овозаҳо мешуд, ман ба инҷа баргашта омадаам наметонистам, мисол шавҳар кардаам наметонистам. Аҳози ина марҳамат ҳам шавҳар мекунам, ҳам ина бихоҳам тиҷорат. Ҳамаи овозаҳо дурӯғ аст. Ҳамаи овозаҳо аз ҷониби одамо аст, ки ин хел он хел. Агар дигар масалан дигар чиё бошад, ин дигар мамлакати дигар бошад, мега, ки сари баланди мо, ки бар дигар мамлакат рафтааст, омадааст, масалан туркиро ёд гирифтааст. Масалан фарзандои моро дар мактаб маълима туркӣ ёд медиҳад. Ин мардуми мо бошад, овоза мекунад. Савор шидам, рафтам хел ба маблағи падарам ва ба маблағи худам. Бародарам ба ман чизҳои тилло гирифта буд, онҳоро фурӯхтам. Падарам гов фурӯхта маро маблағ дод, рафтам. Ман оянда фикри худма, ман оянда, алон оянда даҳани бародари бузургма ва модарма агар буган, ки шин мешинам, хез буган рав кор ку кор мекунам, буга ба шавҳар метиҳам, ба шавҳар.